Чипс бу. Тангома дохти? Картар дохте? Картара. О, те карта миллион дори, миллиард дори. 40 сум. 60 сум, чанд сум дора? Гузаронам мегам пуладам чита. Мо фоида намеёрим? Меёрад, телефон фоида. 60 сум, 40 сум эфир кун. 500 сум дига отдельный. 700 Wi-Fi. Ҳа. Хату бировай меоям. 50 сума гирифти, мали главный вопрос. Ба мада чӣ мети? Бо мепартой. Девонаи мара шод шида курай. Салом, дафшаиҷа манижа. Бахшати ман монере мепартой арсколо ба чӣ мехарем? Бас чӣ бина иҷа пардес каналда. Ба карта ягон магазин бихарӣ намешавад? Ман намедонам, мумкин шавад. О, девонаи манижа салом омада салом. Омада салом. Девонаи чи ба аша барои 50 сум аша метавӣ. Не, ай банкомат мегирӣ. Банкомати чӣ? Мо эсхата. Намешавад гирифта. Эсхата нест, Алиф Мобия. Бахай, мо Алиф Моби. Салом ҳамада, хони манижашон омада будем. Пешаи эфир доштем дар канали «Вкусные рецепты». Дрои аввал шай канали «Вкусные рецепт» тамошо кунед, ки мо чӣ хел иҷо омадем. Городок будаеш мо. Чӣ фаҳманижа? Ҳамсоятон нон мефурӯшамани? Пеш хонаи мо шукрон салом. Ҳаматон бо салом. Ман намедонам манижа куҷо ту ов мехарим мо? Издеваться тия. Организовать накунам, манам харӣ мекунам. Ҳамаи пулом дара. Омад, ман тuna мегзара. Не, нагзаштай вообще, намегзара. Вай карт кредит не, вай наметуни гузаронӣ. Ма гузарондум, ма сад кас шод гузарондум. Шод мегзарам. Шод мегзарам, вай. Пул нагузашта. Гузарондагиам ки на ҳар ман нишонтон метавонам. Пуле ки ма гузарондагӣ. Рафтем хона. Девона ва рухшон та чизе аст, ма 10 сум мефурӯшам. Рухшон та эфира ина даже. Хонаи мо ҳам биё куҷода хонатон. Салом, разборо мо қати гузаштем, рафтем, эфир мемра истода чида городоку парадок да. Салом, манижа дакан ягон видео намепартоя, амирӯз партовку. Не, намегузар. Не, интернет набуд, нагузашта. Хайка, сар ки набошам бурам. Бараки на ҳама охирон бор 50 сум гузарондум на ҳа. Ини раҳсмай. Дай калом бурорам налику. Апа чӣ ба эфир хир хир карда? Салом, апа манижа дакан ҳамча ягон. Ох, худоя, дама месӯхтай. Не, гуфтум яке нагузара насӯза. Фарҳад салом, шаминка бурахай ман снимать кунам. Айҷа буро бо абдал намесӯза. Чӣ ҷа омада бошад? Қати кораи нами гудак. Резормон кард. 100 сум бигзарон газ мегирам бо. Что метима барои 20 сум пул. Подписчико ҷа разбори оилавӣ рафтеста, аҳамият нате. Манҷа ма тра дӯст медорам барои духтари дилкушоди Худованд аи зиёд чията нависиям. Ай киҷо дилкушода? Салом ҳамада. Духтари. Ҳа, сари қавр. Салом. Подписчико. Гузарон. Подписчико эфирои ма дар канали «Вкусные рецепты от Фатима» шумо нафаҳмидан надромадем ҷа дроем ҷа да эфирай. Чӣ мекунем дар иҷа? Просто кардам ки бояд борга огоҳтон кунам, ки эфир дар канали «Вкусные рецепты от Фатима» мегузара. Шамоя эфири интересный доштем дар бораи чӣ хел мо Қазоқистон рафтем, историяи Қазоқистон буд. Дроe ҳозир аму эфира тамошо кунен. Гузашт, смс шуда омада. Мегузараи. Ҳол мера то пеш банкомата мебарамон, бо мегардона хона. Раҳмат, Мадина. Модар таҷи салом. Номи канали Манижа, Манижа эфир дуро навис. Чӣ ба давҷа? Барое ки давҷа минут ҷамъ кардестам Рӯзибек Сафаров. Барои дастгирии шумо дар коре ки Масалан, дар карантин мо видео кам ки мекунем, дар коре ки шумо дар уҷа мара тамошо кунед, поддержать кунед. Ти аю канал ма пул гирифтагим, бояд минтои аввал пур шава. Чӣ хеле буфаҳмонам тон бо ҳамуҷа дро эфиро да ҳамуҷа ки да имшаба эфир буд, дабл дабл шумо будед. Салом, апа, наомад дунум чува дина кадан эфир дина кардам да ҳамун кана. Мо намерем амҷа бест. Охи не, Мустафо, ман пули вая гирифтам, чӣ хеда амҷа бестам? То пули вая ҳалол накунем, ин каналда намешава эфир карда. Наҳози ма уже чира чӣ кардам, чӣ мегӯянд, шартномаро вайрон кардагим, ки дар канали худум бояд ман эфир накунам, то канали вай буд накунам. Ма будам, ина чанд кас буда, эфири диданги зур буда. Ҳама каса худо гӯй пул гузара. Манижа, номи канали Манижа, инами ма будам, апа. Ирӯз давоми историяро нақл мекунам, ки чихе ай дина дар аэропорти чӣ маҳкам шудем, аэропорти Қазоқистонда. Боз мо ирӯз хона бурам, ай Қазоқистон чихе Истанбул рафтан ма нақл мекунам. Ма будум, хандидем. Ҳо, давомш кая? Давомш имрӯз. Инами рецепти от Фатима дидесте, анамиҷа будрое. Ози як бор дига бинависе, Фатима. Наомадеста ягон смс? Эне омадсум, богузар шит 50 гузашти. Не, уш надашта, меомад смс. Ма эфиро данестим, ки баъд гӯш мекунам ҳар рӯз. Дига кас да гузаронди. Ҳаматонда бо салом. Иҷада одам бисёра, уҷа деҳқон омадем. Аввали бозори деҳқон эфирш дар канали «Вкусные рецепты», канали ма дроинама каса навис гӯй нами канал да. Фотима, ҳамун охирон эфира завершить кун, ки чи мегабайтом тамом шуд. Ай сар мегабайт харидам, эфир маҳкам наша, ман буромадагиам. Фотима, Фотима, шумо ба салом. Шумо карантин гуфтани гап нест, бо карантинем, дастомон спирт қатиан хе дар мошин худмон то хони манижа мерем, давидем, омадем. Хай, духтаро, афсона гӯш кунӣ. Дӯсто, биёин дар канали мо, иқа кӯдакиҳое ёд мекунем. Номи канали Манижа, Манижа навис, ма Манижа ём часпидеста. О, Сумаяхон, интернети ҳамҷа ока пай хосия, инами ока пай хосият гуфт ку, анами канал рӯ эфиро дар ҳами канал рафтестия. Салом, алло, э 03 таҷриба ба кӯчаи светофори доми зард роен як бор пеш. Модар теде дар каналто влог би. Муҳаммад, салом алейкум. Оз мо рафтестем лаби Душанбинка, айнами карта, айна картаи хайр хайр кардани бошед, айнами карта партоен. Оз ма программа кушодестам. Бача. Барои модар салом аз фарзанди ғариб. Фаҳмидӣ? Пул мепартоем, ман мехарам, ҳама чӣ, мерам хонатона, тақ-тақ менам: «Модар, салом аз фарзанди ғариб». Съёмка менам, нишон метам хонаву дара, зиндагира, модаротона, падаротона, хоҳаротона, ҳамаша мебинӣ. Фаҳмидӣ? Финансировать пешаки шумо менем. Дари мошин якҷо соз мешавад. Ваҳ, булочный. Дари мошин. Подписчик-га. Ҳо, короче, модар салом аз фарзандат барнома мешавад канали таҷ папа. Короче, эҳтиёт кунед, касал бисёр шуда. Ҳо, эҳтиёт мекунем, чӣ кунем. Анами канали касе пороша, ки модараш да паём расона, вай фарқ надорад, дилхоҳ кунҷи Тоҷикистонда, фақат суғд наверем, тамом. Барои ки суғд вазъияташ вазбинтара кард. Ин ҳами картада мегзароне чанд ки модартонда падарка харидани. Модарай, падарай, хоҳарай, бародар. Пулира плюс мекунед, тамом. Километр 2 сомонӣ ай. Съёмка менам, дар кошро мепартум, саркошро дар шуморо мебинам, дар кошро промо. Фарзанду шоли кор накарда, кисаи худут кун, папа. Меша? Куҷо мерем мо? Рост, рост, рост. Поворот, поворот, поворот. Ис, ис, ис. Любой ҷо, любой ҷо. Уҷа маҳкамай, бурам та бигзаро. Таҷма рафти тарафҳои рапорро барои техносила камера кун, агар мушкил набоша. Майли, неки усно қали намерам. Салом, апа, шумонда шавар ҳастми? Шавҳар, агар шавҳар гуфтанӣ бошед, ҳаст шавҳар дар барам. Чида Хуҷанд навере? Хуҷанд коронавирус ва ма сух тараф. Мо намерем, мерем камтар ободӣ шава. Суғд дар Тоҷикистон барои чӣ намерем? Охи суғд ҳама каравай, чӣ мегӯянд, ча ачак вирус. Ман любой ҷо мерам, шумо финансировать кунед. Саховата дидем, мо дар ғарибо карантин да шиштем, пул надорем. Ҳеҷ гап не, и проект баъди карантин меша, ғамша нахӯрем, Мустафо. Нахо, барои модартон пул надошта бошед шумо, барои падар. Асиф, салому алейкум. Азиза Шарифова, ҳамаи дигаротон да гуфтанием, ки ма ҳар рӯз себорӣ эфир мекунам дар канали «Вкусные рецепты от Фатима». Ҳамуҷа дроe канал е, ҳамуда эфирҳои ма рафтеста. Ҳозир ма ина бо гуфтестам, ки ма шартномама вайрон карда, дар канали худам эфир кардам, ки бугум, ки духтарҷа нестам, ма дар канали «Вкусные рецепты от Фатима» ё дар Ютуб бизанем, мероя. Ино афандиян, ҳама ҷо вирус мегард, сухт раве. Салом, модар, аз фарзанди ғариб. Алперен, салом алейкум, созен. Салом, салом. Со шумо чӣ хел? Ина вирусо. Шумо ба куҷо рафтесем? Мо анами картаи сабил монда, ягон сум дошта бошад, руз рафт. Нони хурда надошта боша, Фейсбук да нависте. Душанбеам заразита, эҳтиёт. Таҷмама фамо, куҷо рафтестен? Лави Душанбека панҷа мер, любой ҷо дисми вая ҳисоб кунед, километри мошина дар ҳамун Ютуб, дар Гугл карта бинед, ки чанд километра ай Душанбе то хонатон. Ҳамун пули километра мете, подаркатонам мете, тамом. Любой ҷо мерам, панҷ чай, панҷ як қадама. Раҳмоналӣ мега, ки вирус ай ҳамун суғдҳо. Раҳмоналӣ мега, ман як барнома мекунам эносе, номуш «Салом, модар, ай фарзанди ғариб» буд. Барои модаро чӣ мегӯянд, сюрприз. Мега, чизе гӯя, очоотонда мегирам, раҳпулимате мебарам, метум, мегам, хе видео мекунам, худтонда роӣ мекунам. Масалан, апи Хосият, салом, биқа подписчик равон кунен. Таҷик ин Америка, раҳмат барои долларо. Таҷик ин Америка, ман шуморо як чӣ гум, духтаро конкурс кардастиян, подписчик меояд тона. Ина 2 доллар уже 20 сомон, вай 70 сума ҳамиқа мети, подписчик ҷамъ мекунӣ. Иха як минут подписчик ҷамъ мекунӣ. Ҳозир иха дигар эфиру да намеша подписчик ҷамъ када. Салом, апа, картаи дастона чанд сум гирифте? Ин карта 10 сума, бепул метиҳам. 10 сум да чӣ мекунӣ? Хонаи мо бренши касе да дар кора. Брам беподарка, бе ҳичи. Теҷе семия, салом. Фарзанди ғариб, бигум, ки модарам калтака бигирад, аз сари ма бизанам. Ҳозир ҳама модаро гап мезананд. Суғдай вирус. Ака шофёр, салом фрестиян. Ва алейкум ассалом ба ҳама, ба кулли бинандагон. Ҳо, инами картаи Сбербанка, подписчико, и картаи Сбербанка, Сбербанк. Просто иҷа пичоқшақша алиш кардагиям. Ма бикардум ё гузаштум? Не, нагузаштӣ. Тоҷикистон чӣ хел, чӣ гап? Тоҷикистон, мана Тоҷикистон. Строятся вот такие дома. Пулша равон кунед, подаркаи худтон мехаред, мебарем, модарҷон. Чие ки шумо бигем, мо мехарем, мебарем, ё ки подаркаша роӣ кунед, ҳеҷ гап не. Не, якҷо роӣ мекунад дар криз. О, чизе гуфтем, мехарам, съёмка нишон метам, прямой эфир дом менам, бине кадом чишмахай мехарам, мебарам, метим. Ида фақат раҳпулӣ фоида мемонада, типа такси. Раҳпулӣ не, мада просто там ки чӣ мегӯянд, киҷо барам, гузаштум. Не, нагузашт, Рамоноли, ям мекунам. Интерес нишавада. Бародарои ғариб ҳамаш дар ғарибиян, акман имконият надорам, агар мерам ашуд мекунам. Бародармон, ба фикрам, камтар беҳтар шуд. Апа Хусрат, куҷо рафтесте? Евро, долларора карта гирифтан. Душанбе ши, шумо ҳам картатон скриншот мекунед ай Гугл карта, ки ай Душанбе куҷо рафтан дар кор. Рози ҳама чи ина, мисол, дар Гугл таҷмама, дом таҷмама бинависе, хонаи ма даже мебурояд. Э, начаспен охи. Шукрона, салом. Охи, интернети Душанбе мечаспад, бои ба мегабайт, ай нав мегабайтон тамом шуд. 25 сум, 20 сумда 1000 мегабайт гирифтум, ям хеле бо мечаспа, мечаспа, бои мегафон як. Иҷа офиси Душанбе Сити ҳамун Сбербанки шумо. Э апа клуба мере любой ҷо. Бабонаи шумо мо тамошо меревем. Любой ҷо. Шумо ҳами дусми километража пулша мети тамом. Любой ҷо, любой чи. Офтобай ки Фатима чиба канал шумо дигар ранг навиштагӣ худатон иха кардагӣ. Раҳматулло, салом алейкум. Орда гуфтуму. Шукрона Каримова, салом. Фотимара хеле кардагим ки шумо ҳами канал да ёдтон дурое, канали Фотима дурое. Суровен я видео кунем, гап нест. Раҳмат, азиза. Кухня Асия, салом. Созен, нағзен. Чакаде. Коз мебинем. Наша карточка. Ташаккур барои интихоб. Кризис омада одамо охира. Ба ами Лексус мере дани мира да маҳкам шав ана ба биги. Му гарантия аз хати медем. Лексус хатиш мукрам сана. Э чӣ намедроя и бесои? Чӣ ты хочешь? Хочешь конфетку? 58 000 бигӣ. 78 000 не? Намга 58 000 бигӣ. Салом одан аз фарзанди ғарибе. 112 сум дорум. Ҳамаша мегирам. Не, ҳамаша намегирам. 100 сум. Гирифтани пул сомонӣ 100 сума ки охироно дуруст давом додан. Ҷомаде ними Сбербанк не ҷавоб не брат. Шумо куҷо рафтесте? Хона рафтесте? Дададан самый волнующий момент, подписчика. Банкинг кризис шуда, ҳама пуломон тамом шид, ҳама надеждамон на то, что шумо тезтар минутои канали Фотимаро буд кунен. Канали ман ҳозирашда аяпай хосият шидага метавонед нашавиҳо. Дар ҳамиҷа ман эфир мекунам. Таҷма ма бой буди, ман дидим, о ама қадар пул доштум. Хай оварда ман ку. Овар ҷо гирам оёда? Маоне ки арзуна магазин худо. Апа ин пулай куҷо? Ҷеймс Бонд пулай карта ай подписчику. Подписчику, фаҳмиден? Канали Таҷма Машовам дрои видеора. Ми сообщество нест. Не ташна намемонем, қагар нест. Салом, Рухсора. Ана ми ҷад хулоса видеора тамошо кунед ки карта холӣ шуд. Канали ами кира тест Фотима дроям даже ами дош тест пур шава гуфта. Таҷма через оина дестам да оина маска кадагим рӯймол харидум свор. Дар хона ба эфира мекушам. Агар мурд. Хутон ба хутон гав занен. Фотима эфири пештарама киште да канал. Али, салом алейкум. Апа каналында подпис буд. Майли, гап нест. Гапаш нест. Ина духтурхонаи Истиқлола бля э бия ҳамира ай фукум кушум. Ниден. Ҳоз шумо кадом тарафда? 46 ягон кас дар Краснояр ҳаст гӯе. Апа хусият гап зан чанд ҳазор доллар роид кунам я сухан кун. Вале буд кунам вкусный рецепти минуто дад тамом. Гап нест. Баракатон тиҳад. Шумо кадом тараф инҷа гуфтум 46 даем. Оли навбат 5 дақиқаам кунам майли майли охир. Ман Краснодар. Иҷода эфир мемрада иҷа чиай? Интернет қариби кормон шавем уже мемра. Карантин ҳама ҷо не Рухшона, фақат мактабҳо тамом. Бозорҳо маҳкам. Калимаи карантин оли набуромада дар Тоҷикистон официально. Самоизоля. Касе хоҳа намебурояд. Хонаҳо чанд суманд? 40 0, 50, 60, чанд ҳазора хоя, 25 000 боло. Ба телефон чӣ хел эфир кунем? Ҳамхе кем ки эфир шид. Вале ман як зан ҳастам. Хона шумо чӣ хел?